ана дӯстони азиз давом метем навбардориро аз ноҳияи восе шараки гулбуг. дар инҷо тамоми ашёи рӯзғор ҳасте ки шумо мехоҳед пайдо менамоед. мо мерем магазине ки абой дорад, чанд намуд абой аст. инҷо навбардорӣ мекунем ва шумо нишон метавем. агар иҷозат монтиҳанд, агар иҷозат натиҳанд, хай таваккалш ба худо. салом дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ хеле ки ба шумо мо гуфтем, ҳозир даромада магазини абой ноҳияи восе шараки ҳулбуг. дӯстони азиз, тамоми намуди абойҳо барои шумо. чанд намуд абой дорем ака? моиши ҳастай, простой ҳастай, коғазӣ ҳастай, бо клёнкагӣ чӣ хеле ҳастай? 70 намуд танҳо моишия. бо чӣ хелиша дорем? 80 чанд фоиза? 80 шумо 100% гуфтем ки 70 намуда. 100% моиш меша. Кадом айно? нархи навошон чӣ хеле бад? Ҳамашон як хеле ки фарқ мекунад. Чанд сомон? 230-240. баъд чанд метрай? чанд ба чандай? 10 квадрата. саломат бош. бародарони азиз, аз ҳисоби надонистани мо оиди стройматериал ягон чӣ намедонем, ба ҳамин хотир ҳам бародара пурсидаистем. мо чӣ хатоӣ кунем, шумо аҳамият натиҳем дӯстон. ёх чун мақсад профессионалан медонам. як хонаи мақсад 3 ба 5 да чанд қадар меравад? баландиш ки 2.5 боша 4 та меравад. 4 тамтари 200 боша 800 меша. агар 2.5 боло боша 2.5 боло боша 5 та мегирад. беҳтарин. бо чӣ кадом намуд чай? намуди арзонаш барои нафарме ки просто барои квартиранто заданиян рафтаниян. ин аминоан? арзонаш ҳамин. чанд будай арзонаш рулонаш? 135. 135 10 квадратай. ина бародаро 10 квадрат. бо устои дорем ки ҳамаи вобаста ба ҳамаи кор боша, брава мақсад бародаро. ки мақсад номраи телефонош надодем. ҳаста я маълумот дам метунем шумо. ойдиёнҳо. саломат бошед бародарони азиз. ина бародармон камакак дар бораи ҳамаи абоёе ки моишиай 100% дорена, 80%. бо чанд фоиза? ёки ду намуда. баъд наи дишовко ё моиши нестан? 80% моиши ана? ду намуд дорем. ҳам просто 80% дорем, қимат дорем арзон. саломат бошед. ана бародарони азиз, чӣ хеле ки шумо шунидед ва дидед, ин бародара номери телефоншам мемонам дар поёни азиз. дар омадем бо мебароем иншоалло ки ана ин магазин яке аз магазинҳои беҳтарин мебошад дар ноҳияи восе. пешкаши шумо кардем. если что занг занед дар номерҳое ки болои экран рафтем. салом дӯстони азиз, мо имрӯз чӣ хеле ки гуфтем дар магазинҳои ноҳияи восеи шаҳри ҳулбуг ҳастем. ин ноҳия аз шаҳр ягон қафоияте надорад, мисли шаҳр пешрафт аст. тамоми намуди тирезаву дарвозаву маҳсулоти барои хона пешрафт ҳастанд. на имрӯз мо даромадем дар мағозае ки дари тирезаи пластикӣ фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, чӣ хеле шумо дидестен, ҳозир маълумот мегирем дар бораи ҳамин дар тирезаи пластикӣ ки чанд намуд качества дорад. меҳтоб се хуб мешавад. качества дорад. зани качестваи тоҷикиша дениз. баъд дорад качестваи турки, роли прас, мақсад золотои дубастай ку зардошани. бош қиматара кайнаи квадратиш тоҷикиш $33, айвод $40 дорад, $60. баъд кайнаиш хитоиш, инаиё хитоия. ё арзона, мақсад на 1.21 450 сомон. сомона? сифати пастарака. ана ё тоҷикиё сифатшон хубтарака, вале зарчавиш 5 сол гарантия дорад. аи чанд сол гарантия дорад? ин маълум аи гарантия надорад. ин 5 сол тоҷикӣ сифати а туркиш кадома? туркиё зиҷа тайёр надорад. туркиё закаска тайёр. ёра хитон тайёр мекунед?
материал ки туркӣ мегӯян ё ки хитоӣ мегӯян материалш оварда хитон дар инҷа тайёр мекунед на? материалш оварда хитоиро тайёр намекунем, тоҷикӣ ва туркиша тайёр тоҷикӣ хитоира ҳам ки силикон дора на? ҳатти шишош саломат бош. Ана хубии ҳамин трезаро аз куҷо мефаҳмӣ? Качество. мақсад тарзи коршани фарқ мекуна, айни часпакош фарқ мекуна, ручкаҳошон фарқ мекуна. мақсад ё туркӣ ҳастанд, анаи хитоиёш ручкаҳош часпакош масалан маълум аст. Тезтарак мешикананд. Сифатиш пасттарак а? Пластмаскати маҳкам кардагия ҳатто? мақсад пластмассая и ион ё ҳамин оҳани дуралюмин. Хорошо. Беҳтарин. Дӯстони азиз, албатта мо баъд мақсад закасаша ри квадрат ҳисобш мекунанд, чанд ба чанди боша, ҳуи шавақш чанд қадар хӯрам кел тайёр метавонад. агар нафароне ки танҳо мехоҳанд ки вақти хона карданда треза монанд, тан фарқ надора барои вай чанд метр чӣ қадар боша, яъне омада манам интихоб мекунанд хеле тайёр шаванд, ҳамина гирифта мебаранд мемонанд. кадом трезае ки ба онҳо маҳкам шавад стандарт боша, агар масалан размери стандарт 1:20 ба 1:40, 1:30 ба 1:20 хеле стандарт. ё стандартни размер мегӯянд ёро. размери стандартша тайёр мекунанд. инҷа нишон додаанд чанд намуд трезаҳо мешавад, кадом намуди треза барои шумо мақсад дар кор аст. ина бародаро чӣ феш менависанд? айрӯи ҳамин закас мекунанд на мақсад? айрӯи намичан намо дуиши нигоҳ кунем. ё мақсад дута трезаш кушода мешавад, дар инҷа якта байн кушода мешавад, дар инҷа дутаи байн кушода мешавад, бо мисли маҳаи трезаи калон арка. саломат бошед. ин тарафашам ҳаст. интихоб аз шумо, иҷро аз мо. саломат бош. беҳтарин гап, беҳтарин сухан. ман бародари азиз худо нигаҳбон боша барори кор ба шумо. мо иншоалло ки бо кӯшиш мекунем ки бо шумо ҳамкорӣ кунем, то ки бародарони ғариб аз ҳамаи чизое ки дар ноҳияи восиъ аст бохабар шаванд. бародаро инами дароза ба пуррагӣ аз материали оҳанӣ берун, танҳо берунаш материали оҳани аст ва дарунаш шуда ка мебинем дарунаш бошад дигар материал аст, яъне пластика кардагӣ аст. ана дӯстон чӣ хел шумо дидесен. агар ба шумо ҳамин дароза писанд бошад, нархи навош 650 сом, тоз қатъи замокоша 650 сом. ана материалша бинен ва духти хишлу дорад, яъне гили хишлу дорад. ана дӯстони азиз, ана нархи навош 650 сом. номерои телефоне ки дар болои экран гузошта мешавад. албатта шумо метавонед аз ин номерҳо истифода баред. ватсап ҳаст, имо ҳаст, вайбер ҳаст, метавонед аз ҳамин истифода баред. дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон боша. бародаро инами дароза ба пуррагӣ аз материали оҳанӣ берун, танҳо берунаш материали оҳани аст ва дарунаш шуда ка мебинем дарунаш бошад дигар материал аст, яъне пластика кардагӣ аст. ана дӯстон чӣ хел шумо дидесен. агар ба шумо ҳамин дароза писанд бошад, нархи навош 650 сом, тоз қатъи замокоша 650 сом. ана материалша бинен ва духти хишлу дорад, яъне гили хишлу дорад. ана дӯстони азиз, ана нархи навош 650 сом. номерои телефоне ки дар болои экран гузошта мешавад. албатта шумо метавонед аз ин номерҳо истифода баред. ватсап ҳаст, имо ҳаст, вайбер ҳаст, метавонед аз ҳамин истифода баред. дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон боша. бародарони азиз, майли гап нест. иншоалло ки дар ин ҷо рафиқон дӯстон пайдо шуданд ки барои мо маълумоти пурра дар бораи ҳамин даро, ҳама ин даро метавонед, ҳатто метавонанд ки ба номер занг зананд, заказ кунанд кадом намуди дар барои ҳамо дар кор аст. мақсад ба телефон метавонед ҳамин дар, мақсад дар ин видео мебинанд маҳқул мешавад. ҳамин дарои шумо ҳар кадомш салому алайкум рақам дора. мақсад ҳамин дар бинад чӣ хел мегӯяд, ҳамо гул ёки скриншот мекунанд, сурат мегиранд, шумо дарои мекунанд. дар ҳамин номерҳое ки шумо мода метиҳед, иншоалло дар ҳамин номерҳо не даро 90 баъд дора 90 ба 190 дора. баъд бо размери даркори закасан тайёр мекунем. нархошон ё 650 сом аст. баъд инҷа дорад тарафо оҳани, тараф оҳани дора 850 сом.
850 сум ин ду тарафа ҳам тарафи хона хишрӯа я оҳани байншон чӣ дора байншон маҳкам пенопласт я ду тарафаш оҳан дар дорем ки мақсад гул духтагӣ ам набоша мешава хеле бақувват боша яъне материали ғавси у заказкан оша закасата браниром мегам ку ғавс дорам амё чун ҳами материал бо ғавс дора состар шабоид тунук дорам боид ғавс дорам бародару дар ҳақиқат чӣ хеле ки шумо дидесем она ин материали ғавс аст тунукаш як миллиметр 7 дора бо дора як 6 дора ғавсиш саломат боша бародари азиз ин дарои ду қавата дарои калони байни хона ана ин дарои чӯиш хеле нархи наво дарои чӯи наво 600 суман аҳа наиш 420 сум ин баландиш чанда ин 90 баъда дора 90 ба 90 ин 600 суман 600 сум ино қати рамкошон ҳамашон ҳаракат тайёранд иношам ҳамон хеле чанде ки харидан бурда мечаспонем бе пул ё ки ё бо иловагӣ дорам дастафка надорам агар дарвоза дошта боша қатиш дастафкаш мекунам дарвоза бигирам агар часпондани дастафкаш бе пул мешавад 4 ба 3 3800 сум беҳтарин бурда часпонданаш ҳисоби худи шумо аст дар як рӯз дар чанд соат мечаспонам ҳастаам хеле мақсад клиентҳо ё ки ҳам хеле обслуживани шумо ки мақсад чӣ хеле ки ҳамун хонадорам маҳқула ҳамун хеле шумо дар тайёр кунем метавонем ҳамаш ҳамун хеле ба хоҳиши ҳамаи мирзоҷонон ба хоҳиши ҳамаи нафароне ки дар мехаранд ва гуфтанем аз шумо фаҳмиданем ки нафароне ки аз шаҳр ҳастанд аз наҳияи дурдор ҳакимҷон азиз ин манзиле аст ки дар ноҳияи воқеъ дар назди бозор аст сеси дароза чунин нафароне ки барои худ мехоҳанд ки закат кунанд бештарин дарҳоро метавонанд омада аз ҳамаи ноҳияи воқеъ шараки зулбуд закат кунем 4 ба 3 нарх 3800 сомон 4 ба 3 а дӯстони азиз ана ин дароза ин ҳамашон дарозае ки хутун кардагем не иш 4 ба 3 илавгиш 4 ба 3 нархш 3800 сум улавгиш 4 ба 3 нархш 4000 4 ба 3 4 баландиш 3 поён не барш 3 баландиш барш 4 баландиш 3 ҳанӯз барш 4 ё ки бологи барш 4 рӯбару мондаги рӯбару мондаги бо ин даро чи даро 650 ин даро барои падеза вақте ки аз падез хона дуромаданӣ мешавад даро ятага ин замокош қатиш бародаро дарунаш або вай дора шифка дора бо дора оҳани дора дӯстони азиз ҳоз медурем дар як магазини восие ки оиди краскаҳои мошин дар бораи краскаҳои хона мо маълумот дорем бародар мумкин як дақиқа дар бораи краскаҳои мошин маълумот гирифтанем дӯстони азиз ҳамин краскаи мошина мешавад ки ба даст бигирӣ ба шотка пулизатор тар мезанем фарқи ҳамин краскаи мошин аз краскаи хона дар чи аст сифатш бад фарқ мекунад бад ё маслинян ё пудровиян ё гардориян сад мезани ай болош ба лак мезани сами грами лак шад лаки хуб бизанӣ мошина мезанам месӯза як зар меша лаки хубш бизанӣ мақсад долгани ба краска қарор авозӣ мекунад чанд сол шуда ки дар ин кор шумо машғул ҳастед 3 сол краска мошина ана ино чи ана ранго колоро ки мебинем ё барои чи ё подготовка краска бо дар ҳамин краскае ки мошини ки ҳозир мехаранд аз шумо мана як қитиш чанд пул ҳам як қитиш 157 сум 110 сум дора 190 сум дора хайна 110 сум бо дар рӯз ягон чиз дигар добавка мекунанд ё не я литр краска дабо як литр дигар асоит баъд худш 2.5 литр мешавад дар як мошин чанд қадар краска меравад 2 кило
2 кило дар як мошин мерасонам. Шукри зиёд бародари азиз. Ман бародаро дар ноҳияи Восе кадоме ки краска гирифтания, яъне ба нафароне ки лозим мешавад краскаи беҳтарин ва мехоҳед ки маълумоти пурра гирем оиди ҳамин краска, оиди барои мошини шумо. назди манин бародармон профессионал, яъне 3 сол аст ки дар ҳамин кор машғул аст, медонад ки кадом намуди краска чӣ қадар ҳаст ва качествияш чӣ гуна аст. метавонед омада муроҷиат кунед, иншоалло ки мо номерошро дар поён мегузорем. тамоми намуди краскаҳо ҳастанд дӯстони азиз. дӯстони азиз, чӣ ки гуфтем, ҳар магазин ва ҳар ҷое ки барои мардум маҳсулоти худро мебуранд ва хеле зеби зиннати зебо доранд, яъне меҳнати дастӣ кардаган, мо инҳоро пешкаши шумо хоҳем кард. дар ноҳияи Восе ҳастем, ки дар инҷа дарвозаи беҳтарин, яке аз дарвозаи беҳтарин дарвоза барои ҳимояи ҳар кадом хонаи шумо, яъне инҷо месозанд, тайёр мекунанд ва ранг бор мекунанд, пешкаши мо шумо мекунанд. дӯстони азиз, дар инҷо ранг кардагӣ, тайёр кардагӣ мундагӣ ба даст харидан мумкин нест. ана боз дар ин тараф ҳаст дарое ки барои хоно дар кор мешавад. ҳаста набоша, хутон агар маълумот медиҳем, яъне дарвозае ки дар ҳақиқат худашон дар инҷа краска мекунанд, ранг мекунанд, пайдо мекунанд ва замок мемонанд, қулф мемонанд. мо номербардорӣ мекунем ва пешкаши шумо мекунем ки шумо бохабар шавед. ин ҳамаш маҳсулоти худи ноҳияи Восе шараки Гулбуг мебошад. дар инҷо на танҳо якта, балки як чанд то цехе ҳаст ки дарвозаву дар барои хонаи мову шумо месозанд.